Салом алейкум, тамошобину. Наконец-то мы пардама задам. Долгожданный. Блин, второй чихел омад. Обязательно навесен до тех комментариев, как чихел омад пардай кухню. Хайди дабдем пеша чихели бад. Просто амхе сафед бада, вай слишком дороз бад. Ам длиннаш дороз бад, ам ширинаш. Ростика вай дилем наш бабрам. И бгем аку ука қимати нестай, вай пардам қиматай. Вақти ами хонара харидам, очам как навасели, ами полни пардои хонара пулша партофтакам, худам заказ кардам. Пардои турецкие. Ва я мешуям, ха ягом чи намеша, даже утик нокада метуни бакашли. Ва чисто ткани то зай, да, бгем. Ха ирам бад нестай, мешава кухнида. Беамурам каждый ами 3 ҳафтада 2 ҳафтада ман мешум, барои бисёр авқот мекунӣ чихелай, буш мешина. Баъд болои диванам дам плети нав гирифтам. Баъд цвети обои гирифтам. Обязательно навесед до тех комментариев хтарума и видеора барои шумо стараться кардам мондум. Ҳани бинен ки чихел омад. Ҳай одамои камбағалда мешаванд, худо ай бад накна. Мо ҳазор бор шукр мегем ҳами қашдам. Ҳами қашам надоштум духтарако. Дар ғарибӣ будам, ҳами қашам надоштум. Худо ба шукр ҳамаши бо ай ида беҳтарш мешава. Иншолло ҳаракат кунем мешава. Худо агар насибмон карда боша умрмона дароз куна, обязательно бо айда беҳтарин ноша мекунем, видео мекунем, нишон метиҳем. Худованд бандоша номед намекуна. Худованд гуфтае ки ай шумо баракат, ай шумо ҳаракат, ай ма баракат. Ҳамхе ҳастай? Ина духтари ма чақонак ва коробкаи швейнера машинара гирифт овард уже. Хулиганка. Айша? Чӣ кор кардасти? Айша? Чӣ кор кардасти ту? Чӣ ба наскюта кашидӣ? Чӣ ба кашидӣ наскюта? Меғалти, Айша? Айша? Меғалти? И тапочкои кияй, Айша? И тапочкои кияй? Ай кияй тапочкоиш? Ай ки? Айша? Айша? Чӣ гуфтасти ту? Ай сумамада? Тачайма. Ки шикастак вая? Ки шикастак аввал вая бугу? Наскёт кани? Аввал биги вая бар да ҷош бумон. Бар вая да ҷош мон. Вая да ҷош мон ба ачон мекунам. Вая биёр, вая тема барамонам ачон кунам. Буда. Шлёпкора биги, шлёпкора, Айша. Шлёпкора биги бар да удам ачон кунам. Хайна духтарако, ма сёнкама тамом кардам. Сари гудако монда ҳозирам, шум насиб кунам, боша хол мекунам. Ага, тайёрӣ ба ид. Бозам идои ҳаматон муборак шавад. Уже соат 12 шудеста. Ид дар омадак. Модарони азиз, хоҳарони азиз, кулли ҳамватанон, идотон муборак бошад. Худованд сарбаланду хонобод бошад. Худованд ҳеҷ вақт дасти кама надиҳад. Ай худо талаб мекунам кадоме ки бехонаи соҳиби хонаш куна, кадоме ки мисол қарздорай дар ҳамин моҳи арафа беқарзш куна. Худованд мушкилои ҳамаро осон куна. Бефарзандора соҳиби фарзанд куна. Инам хеле модарони азиз, хоҳарони азиз, марҳамат кунем, хонаи мо ид биёяд. Хайр тамошобинон, то навори оянда.